Сухани имрӯз пайғамбар. Ба номи Худованди бахшандаи меҳрабон. Аз Оиша ҳамсари паямбари Худо ривоят аст, ки гуфт: дар яке аз сафарҳои паямбари Худо, дуруд бар ӯ, бо эшон ҳамсафар будем. Чун ба минтақаи Байдо ё минтақаи Зоталҷайш расидем, гулбандам афтод ва гум шуд. Паямбари Худо, дуруд бар ӯ, бо дигар ҳамроҳонаш барои ҷустуҷӯи гулӯбанд таваққуф намуданд ва дар ин маҳал об ҳам пайдо намешуд. Касоне назди Абубакр омада гуфтанд: хабар надорӣ, ки Оиша чӣ кардааст, сабаби таваққуфи паямбари Худо ва дигарон гардидааст, ва ин дар ҳолест, ки бо худ обе надоранд ва ин ҷо обе ҳам пайдо намешавад. Абубакр дар ҳоле ки сари паямбари Худо рӯи зонуям буд ва ба хоб рафта буданд, омад ва гуфт: сабаби таваққуфи паямбари Худо ва дигар мардум шудаӣ, дар ҳоле ки ин ҷо на обе ҳаст ва на ҳам онҳо бо худ обе доранд. Оиша мегӯяд: Абубакр маро мавриди итоб қарор дод ва он чӣ ки дилаш мехост гуфт ва ба дасти худ ба паҳлӯям мезад ва аз ин ки сари паямбари Худо ба зонуям ниҳода буд, ҳаракате карда наметавонистам. Чун паямбари Худо субҳ аз хоб бедор шуданд, обе вуҷуд надошт ва Худованд ояи таяммумро нозил фармуд ва мардум таяммум карданд. Усайд ибни Ҳузайр гуфт: эй хонадони Абубакр, ин аввалин баракати шумо нест. Оиша мегӯяд: чун шутуреро, ки ман бар ӯ савор будам, аз ҷояш ҳаракат додем, гулӯбандро аз зери пояш ёфтем. Сухани имрӯз пайғамбар. Ба номи Худованди бахшандаи меҳрабон. Ва аз Умми Атия ривоят аст, ки гуфт: моён зардоб ва тирагиро аз одати моҳонагӣ ҳисоб намекардем. Сухани имрӯз пайғамбар. Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон. Ривоят аст, ки зане аз Оиша пурсид: оё зан баъд аз пок шудан аз одати моҳонагӣ бояд намози худро қазо бидорад? Оиша ба вай гуфт: магар ту аз хавориҷ ҳастӣ? Мо дар замони паямбари Худо ба одати моҳонагӣ гирифтор мешудем ва моро ба қазо доштани намоз амр намефармуданд. Ва ё гуфт: мо намозро қазо намедоштем. Сухани имрӯз пайғамбар. Ба номи Худованди бахшандаи меҳрабон. Дар ривоят омадааст, ки Умми Ҳонӣ гуфт: баъд аз он 8 ракати намоз, дар ҳоле ки худашонро ба ҷома печонда буданд, хонданд. Чун аз намоз фориғ шуданд, гуфтам: ё Расулуллоҳ, бачаи модарам, яъне бародарам Алӣ ибни Абутолиб, мехоҳад шахсеро, ки ман паноҳ додам ва он фалон ибни Ҳубайра аст, ба қатл бирасонад. Паямбари Худо, дуруд бар ӯ, фармуданд: эй Умми Ҳонӣ, мо паноҳ додем касеро, ки ту паноҳ додаӣ. Умми Ҳонӣ мегӯяд: ин воқеа ҳангоми чошт буд. Сухани имрӯз пайғамбар. Ба номи Худованди бахшандаи меҳрабон. Аз Абу Ҳурайра ривоят аст, ки гуфт: паямбари Худо, дуруд бар ӯ, аз 2 ақди хариду фурӯш дар як ақд ва аз лимос ва нибос ва аз пӯшидани ҷома ба тавре ки аврат намоён шавад ва аз нишастане ки аврат зоҳир гардад наҳй фармуданд. Лимос иборат аз он буд, ки шахс ба муҷаррадӣ даст задан ба чизе мавриди назар бояд ҳатман онро мехарид, ва нибоз иборат аз он буд, ки харидор пулро ба тарафи ҷониби муқобил меандохт ва бай лозим гардида ва барои ҳеҷ кадом ихтиёри радди он набуд. Сухани имрӯз пайғамбар. Ба номи Худованди бахшандаи меҳрабон. Ва аз Абу Ҳурайра ривоят аст, ки гуфт: Абубакр маро ҳамроҳи 2 шахси дигар дар он ҳаҷҷе, ки амири ҳаҷ буд, маъмурият дод. تا در روز عید قربان در مینا اعلان نمایم که بعد از امسال مشرک نباید حج کند و نباید کسی به خانه کعبه برهنه طواف نماید. بعد از آن پیامبر خدا درود بر او علی را فرستاده و به او امر کردند تا براءت از مشرکین را اعلان نماید. علی همراه ما در مینا اعلان میکرد که بعد از امسال نباید مشرک به حج بیاید و نباید کسی به خانه کعبه برهنه طواف نماید. سخنی امروز پیغامبر. به نام خداوند بخشنده مهربان. از انس روایت است که پیامبر خدا درود بر او به غزوه خیبر رفتند و نماز صبح را با ایشان در نزدیکی خیبر به تاریکی ادا نمودیم. پیامبر خدا سوار گردیدند و ابو طلحه نیز سوار شد و من پشت سر ابو طلحه سوار شدم. پیامبر خدا درود بر او مرکبشان را به طرف کوچه های خیبر پیش راندند و زانوهایم بر ران پیامبر خدا می رسید. بعد از آن ایشان چادر را از روی ران خود دور کردند تا جایی که سفیدی ران پیامبر خدا را دیدم. چون به دهه خیبر داخل گردیدند فرمودند: الله اکبر، خیبر خراب شد. وقتی که ما به دیار مردم بیاییم پس وای بر روز بیمداد شدگان، یعنی کسانی که دعوت خدا را نپذیرفتند. این سخن را 3 بار تکرار نمودند. انس میگوید در این وقت مردم خیبر جهت انجام دادن کارهایشان بیرون شده بودند و با خود گفتند محمد با لشکرش رسید. انس میگوید خیبر را به زور یا به سال فتح کردیم. چون اسیران را جمع کردند دهیه آمده و گفت: یا رسول الله، از این اسیران یک کنیزی را به من بدهید. فرمودند: برو برای خود کنیزی را انتخاب کن. دهیه صفیه بنت حیر را انتخاب نمود. شخص نزد پیامبر خدا درود بر او آمد و گفت: یا رسول الله، صفیه بنت حیر سردار قوم قریظه و نظیر را به دهیه بخشش نمودید، او جز بر شما برای شخص دیگری مناسب نیست. پیامبر خدا درود بر او فرمودند: دهیه را با آن زن طلب کنید. چون پیامبر خدا به طرف آن کنیز نگریستند فرمودند: کنیز دیگری از بین اسیران انتخاب کن. انس میگوید پیامبر خدا درود بر او صفیه را آزاد کردند و با او ازدواج نمودند و همان آزادیش را برایش مهر قرار دادند. و هنوز در راه بودیم که ام سلیم صفیه را تجهیز و آماده نمود و شب نزد پیامبر خدا فرستاد و پیامبر خدا درود بر او صبح آن روز داماد گردیدند و فرمودند: کسی که چیزی دارد حاضر نماید. و متاع چرمی را پهن نمودند. کسی خرما آورد و کسی روغن آورد و کسی تلقان. سپس این چیزها را با هم آمیختند و این توی عروسی پیامبر خدا بود. سخنی امروز پیغامبر. به نام خداوند بخشنده مهربان. از عایشه روایت است که گفت: پیامبر خدا درود بر او که نماز فجر را می‌خواندند، زنهای از مسلمانان نیز در حالی که خود را به جامه‌هایشان پیچیده بودند به نماز حاضر می‌شدند. بعد از نماز به خانه‌هایشان برمی‌گشتند و کسی آنها را نمی‌شناخت. سخنی امروز پیغامبر. به نام خداوند بخشنده مهربان. از عایشه روایت است که گفت: پیامبر خدا درود بر او در جامه‌ای که دارای نقش‌ها بود نماز خواندند. هنگام نماز خواندن چشم ایشان به آن نقش‌ها افتاد. بعد از نماز خواندن فرمودند: این جامه‌ام را برده و به ابو جهم بدهید و جامه خشین ابو جهم را برای من بیاورید، زیرا این جامه سبب از بین رفتن حضور قلبیم در نماز شد. سخنی امروز پیغامبر. به نام خداوند بخشنده مهربان. از انس روایت است که عایشه پرده‌ای با نقش و نگار داشت که به آن یک طرف خانه اش را پرده می‌کرد. پیامبر خدا درود بر او به او گفتند: ин пардаатро дур кун, чун аксҳои он дар намоз ба хотирам меояд.